дуруд ба ҳама. Дар бозии Фейнорд бо Элфсбург бозингари дастаи шведӣ худро идора карда натавонист ва рост ба камерачӣ рафта заду ӯро афтонид. Он зан натавонид таҷҳизоташро рост кунад ва Алиризо Ҷаҳонбахш ба кӯмаки ӯ омад. Ӯ камераро рост кард ва ҳамдастааш аз аҳволи он занак пурсон шуд. Дар ин видео мо нишон медиҳем ки респект на танҳо шиёри FIFA, балки принсипи асосии футбол аст. Ёрӣ расондан дар футбол кори мардонагист. Маҳз дасти ёрӣ дароз кардан буд ки шаҳрванди Хорватия Нико Савич машҳур шуд. Ӯ ҳамеша дар кӯдакистони он маҳал ёрдами пулӣ мерасонд. Шояд шӯхӣ фаҳмед, вале ин нафар пулҳои бештарро аз 1x кор мекардааст. Ӯ фанати дастаи Хайдук ва Реал Мадрид мебошад ва ҳамеша бозии онҳоро дар 1x пайгирӣ мекунад. Касоне ки кори Савичро кардан мехоҳанд метавонанд дар 1x регистратсия карда аз тамоми гӯшаю канори дунё ба осонӣ пардохт кунанд. Муҳимтар аз ҳама, дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood метавонанд то $100 бонус гиранд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Муваффақият. Ван Дейк бозингари дили гурдадор соли 2018 буд ки баъд аз анҷоми бозии довар Авидео Хациган дар майдон гирья мекард. Сабаб он буд ки чанд лаҳза пеш модари ӯ аз дунё гузашта буд. Вирҷил ба наздаш омада ӯро ором кард. дугонико Свен ва Ларс Бендер бозингарони собиқи Байер имсол онҳо карьераи худро анҷом доданд ва ин ҳам дар бозӣ бо Боруссия Дортмунд рост омад. Холланд ва ҷураҳояш бо ҳисоби 3-0 пешсаф буданд. Дар охири бозӣ Байер пеналти кор кард. Ҳамон замон Свен Ларсонро дар дақиқаи 89 иваз кард то зарбаи ҷаримавиро иҷро кунад. Дарвозабон Роман Бюрки дар ин ҳолат аз ҷояш наҷумид то ин ки бародарон корномаи худро зебо ба анҷом расонанд. Карлес Пиол солҳои зиёди ранги одами бо виҷдону дилсоф дар ёди мо боқӣ мемонад. Як бор мухлисон дар вақти бозӣ тарафи Пике зажигалка партофтанд. Пике ба фикрам аз болои он шахс аризанависӣ рафта истода буд ки Пиол иҷозат надод. Карлос зажигалкаро дур партофт, ба Пике ҷояшро нишон дод. Дар ҳолати дигар бошад, Пуёл намонд ки дӯстонаш барои ғалаба рақс кунанд. Дар назари ӯ ин рақибро масхара кардан буд. А вақте ки Барса бо Милан бозӣ мекард, Пуёл Роналдиньоро барои расмгирӣ даъват кард. Ана легенда. дар даври 21-уми серияи А дар мавсими 2020-2021 Аталанта Ториноро пазируфт. Андреа Белотти вақти ҳуҷум дар байни ҳимоятгарон аз пой афтид. Довар дарҳол зарбаи ҷаримавӣ таъин кард ва корти зард ҳам нишон додани буд. Ҳамон сония Белотти ишора кард ки қоидавайронкунӣ набуд ва хоҳиш кард ки корти зард бекор карда шавад. Довар ӯро гӯшт кард, вале то охир не. Зарбаи ҷаримавӣ дода шуду Андреа худаш ба тарафи дигар тӯпро зад. Ана ин хел мебошад ҷентлмени ҳақиқӣ дар серияи А. баъзе вақт кӯчактарин коре ки ту мекунӣ метавонад дар хотири одамон боқӣ монад. Дар бозии Бавария Барселона Алфонсо Девис кӯшиши ҳуҷум карданро дошт, вале Месси ба ӯ монеа шуду Девис ба замин афтид. Месси мардонавор ӯро аз замин бардошт. Ҳолати оддӣ буд, вале ин акс то ҳол дар девори меҳмонхонаи Девис овезон аст. дар дақиқаҳои охири бозии Рен ПСЖ кӯдаке ба назди Неймар давида омад. ӯ сахт мехост футболкаи кумири худро дошта бошад, барои ҳамин ҷуръат карда ба майдон давид. Кӯдак намедонист ки аз қафояш муҳофизон меоянд. Амакҳои муҳофиз кӯдакро тарсониданд ва ӯ гирья мекард. Ба ҳар ҳол сурати кӯдак аз он амакҳо сахттар будааст. Неймар муҳофизонро дошта кӯдакро бо тӯҳфа кардани футболкаи худ хурсанд кард. ин ҳолатро бошад шояш мо дар бисёр ҷо дидаед. Дар рақобати Португалия Уругвай дар чемпионати ҷаҳон 2018 Кавани ҷароҳат бардошт. Роналду кӯмак кард то майдонро тарк кунад. Аз як тараф ин амал сазовори аҳсан аст, вале аз тарафи дигар Португалия як бар ду бой дода истода буд. Криш бошад нагузошт ки Уругвай бо ин кор вақт кашол диҳад. Мо бовар дорем ки Роналду нияти нек дошт. боре ӯ бо дарвозабон бархурди сахте дошт. касе дар ҷои ӯ мебуд пеналти мехост, вале Роналду аз аҳволи дарвозабон хавотир шуда ба ӯ кӯмак расонд. соли 2012 футболбозони дастаи Бран аз Норвегия хостанд фейрплей карда тӯбро ба рақиб биҳанд, вале тӯб ногаҳон ба дарвоза даромад. даста иҷозат дод ки рақиб ба осонӣ голи ҷавобиро занад. Сон Хин Мин танҳо ба бозии зебояш не, балки бо корҳои хубаш ҳам машҳур аст. Кори асосии ӯ футбол бозӣ кардан аст, вале ӯ вазифаи зонтикро ҳам метавонад иҷро кунад. Одамро танҳо бо кори хуб не, балки бо иқрори гуноҳ кардан ҳам шинохтан мумкин. Дар рақобат бо Эвертон соли 2019 Сон тасодуфан пои Гомесро зад. Баъди фаҳмидан ки пои рақиб шикаста аст, ашки худро дошта натавонист. Дар бозии баъдӣ бо Цервена Звезда Сон гол зад ва ба ҷои ҷашнгирӣ аз Гомес узрхоҳӣ кард. Ба гуфти ҳамдастаҳояш Сон яке аз дилсофтарин бозингарон ба ҳисоб меравад. дӯстон, кадоме аз ҳолатҳои гуфтаамон ба шумо писанд омад? Дар комментария қайд кунед то видеоҳои бештар пешкашатон шавад. Хайр.